салом алейкум дӯстон, дар ин навор мо ба шумо нишон медиҳем чӣ хел мо омода шудем барои интервю бо Радиои Озодӣ. Мавзӯи интервю дар бораи дарс додани англисӣ набуд, каме ҳам пурсида буданд, дар асос барои баробарҳуқуқи зану мард пурсида буданд. Бисёртар пурсиданд ки шумо бо шавҳаратон навор мекунед дар Инстаграм, наворҳои худро мегузоред, шавҳари шумо чӣ фикр дорад дар ин мавзӯъ. Пурратар интервюи моро шумо метавонед дар саҳифаи асосии Радиои Озодӣ бубинед. Айни ҳол монтаж карда истоданд. Шумо баъде ки навор тайёр шавад, омода шавад, ман ба шумо пешкаш мекунам. дар он ҷо беҳад хуб суҳбат кардем ва фикру ақидаи худамро дар ин мавзӯъ гуфта будем. шумо бошад чӣ фикр мекунед? Фикр мекунед ки зану мард баробар ҳуқуқ ҳастанд ё ин ки не? Ва метавонад ки зан кор кунад, мошин ронад ва дар бари шавҳараш ҳамчун дӯсти наздикаш ёрӣ кунад, кӯмак кунаду кор кунад. Ба ҳамин навори ман ба охир мерасад. Ташаккури зиёд ки тӯли ин вақт нақлҳои худро ба ман равон мекунед, ба ман бовар мекунед ва саҳифаи маро дастгирӣ мекунед. Саломат бошеду хонаобод бошед. Худо хоҳад нақлҳои занҳо зиёдтар мешаванд.